ва Россия медромаден 3 моҳ ҳақ доштанд ки дар Россия бесен. ҳозир боша ҳамира як маротиба кардан. ҳеҷ чиз ҳозирашда номумкин аст. салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. дар як мавзӯи муҳим суҳбат мекунем. ҳамин чиза бисёри нафарҳо нафаҳмиданд оиди тағйиротҳои наве ки дар Федератсияи Русия шидак барои будубоши муҳоҷирора 3 моҳа карданд. хоб пирратар мефаҳмонем, ҳатман лайк монен ва бо диққат тамошо кунем. дар ҳаминҷо ба ҳамаи шумо як чизи хабари хуша хотиррасон карда мегзарам. агар ки шумо бихоҳед бо нархи 15 сомонӣ ба Дубай сафар кунед, номери ки дар комментария закрепит кардагиай ҳамура дар телефон сохранид кунед ва дар WhatsApp-иш салом бинависонед. информатсияи пурраш барои шумо меравад. хоб мавзӯи асосии имрӯзаи мо чӣ хеле ки мо гуфта будем, тибқи тағйиротҳои нав дигар муҳоҷироне ки ба Федератсияи Русия сафар мекунанд аз инҷа пас дар як соли тақвимӣ 3 моҳ ҳақ доранд ки дар Федератсияи Русия бимонанд. ин ба киҳо тааллуқ дорад? мисол нафарҳое ки патент надоранд, яъне частни вориди Россия мешаванд ё ки гости мекунанд, мигратсиони карташона ворид мешаванд. пештар ҳамихе буд ки вақте мигратсиони картара гости мекарден ва Россия медромаден 3 моҳ ҳақ доштанд ки дар Россия бесен ва вақте аз Россия биромадан бо баъд ай 3 моҳ ҳақ доштанд ки дуюмбора ба Россия бидроен, яъне ки дар як сол 6 моҳ иҷозат буд ки ба мигратсиони картаи транзит мисол ё ки частни ё ки мақсад гости шумо дубор метавонистед диромада 3 моҳ пас дар назар дорем. ҳозир боша ҳамира як маротиба кардан, 3 моҳ кардан. вақте ки шумо медроен бо мақсади ҳамчун меҳмон ё ки транзит медроен, 3 моҳ ҳақ дорен ки дар Федератсияи Русия бестен ва вақте ки берун меброен аз Федератсияи Русия тибқи тағйиротҳои ҳозира дуюмбора диромаданда баъди 9 моҳ ҳақ дорен ки вориди Федератсияи Русия бишавем. ва ин чиз дар ҷавоб мешавад ки барои муҳоҷирон дар як сол як маротиба 3 моҳ ҳаққи истодан метиҳанд. нафарҳое ки медонанд мигратсиони карташона работа мекунанд ва патент хати кору фаъолият мекунанд, ин чиз ба он нафарҳо тааллуқ надорад. касое ки патент мегиранд бо патент хитон медонед ки як сол кор карданда иҷозат дорен. ин чиз умуман барои шумо тааллуқ надорад. ба ҳамин хотир хавотир нашавем ва чӣ хеле ки буд боз ҳамира соддатар кардем ва ба шумо фаҳмондем, ба хотире ки бисёри нафарҳо аз урӯза видеои кардагии мо камтар нофаҳмо буд барошон ва мо хостем ки боз соддатар кунем ба маълумоти шумо бирасонем то ки огоҳ бошем. умедвор ҳастам ки хуб фаҳмидем мақсади ин тағйирот ва иловаҳои нава ва акнун комментарияҳои шуморо камтар мехонем. бо диққат тамошо кунем. агар ягон нафари шумо бихоҳем ки границаи Қазоқистон сафар кунем, барои аз нав кардани ҳуҷҷатҳои хитон рақамошон дар рӯи экран меброяд, занг бизанед, меоянд айдари хонатон мегиранд, бо нархи арзон шуморо ба границаи Қазоқистон мебаранд ва вақти гузаштанда бо ёрдамам мекунанд. як кас нависондае ки ассалому алайкум акаи Сорбон. вақте ки дар Федератсияи Русия донишгоҳ бихонем, вақти даъваткунӣ ба хизмат ба Тоҷикистон оем, моро ба хизмат даъват мекунанд ё ин ки не? дар ҳақиқатан агар шумо донишгоҳ бихонед, вақти ба Тоҷикистон омадан метавонед ки аз ҳамун донишгоҳе ки таҳсил мекунед маълумотнома бигиред, ята ки дар ҳақиқатан шумо дар ҳамунҷа хондастед ва дар ин ҳолат аз хизмат озод ҳастед. як каси дигар нависондае ки ассалому алайкум ака, патент Иванова Москвада чӣ хел перевод кардан дар кор мешавад? дигар ҷода агар дар назар дошта бошем, аз мисол мегирем вақте ки дар Москва қарор дорем, мехоҳем ки дар Питерам бо ҳамун патентон кору фаъолият кунед, ин чиз ҳозирашда номумкин аст. Маҳмадзода нависондай: салом ака, имсол амнистия мешуда бошад? илтимос ҷавоб медодем. дар ин бора мо чанд бор гуфтем ки информатсия нест дар ягон ҷо ва мо аз пеши хидмат гап зада наметонем. як каси дигар нависондай: ассалому алайкум ака, чӣ хеле бо шумо алоқа броем мешавад? бо мо ҳамсӯҳбат шиданда бародари азиз метавонед ки дар ҳамин комментария номри худтона бинависонед ва мо комментариёро мехонем инакда ҳамаша ва баъдан мо дар тамос меброем агар ки ягон кори муҳим бошад. як каси дигар нависондае ки ассалому алайкум акаи Сорбон, дар бораи ҳамин студентский билет чӣ гуфтанӣ дорӣ? як фикротам мегуфтӣ. хоб дар бораи студентский билет ман дар як видеои дигар ман гуфта будам ки шумо аввалан ин ки ба Федератсияи Русия вақте ки ба нияти кору фаъолият сафар мекунед,
ҳамчун работа мигратсиони карта мегирен, шумо қонунгузориро хуб риоя кунед, патент бигирен, регистратсия кунед, трудовой договор кунед, қонунӣ кор кунед. Студентский билет баъзе нафарҳое ҳастанд ки меган аз ба ҷои патент студентский билет бигӣ, морам тарафдори ҳеҷ чиз нестем ва морам ба ҳеҷ чиз норозӣ ҳастем. Чунки қонунгузорӣ барои шаҳрванди хориҷӣ дар кишвари худаш кор карданда муқаррар кардагие ки бо патент кор кунад ва ин кора касе ки мекунад ин аллакай кирдори ғайриқонунӣ мешавад. Ба ҳамин хотир мо ин фикра ақида дарем ки ҳар касе ки кору фаъолият мекунад, мисол бихоҳад ки дистансиони дарсҳо бихонад ё онлайн курсҳо бихонад, ҳамон нафарҳо метавонанд ки болои кори кардагишон, болои патент доштанашон ба воситаи интернет ҳамун дарсҳои курсомӯзиро аз худ бикунанд. Як каси дигар нависондае ки салом акаи Сорбон, як солае ки беҳуҷҷат гаштаистам. Дар вақти граница гузаштан ягон чӣ намеган. Беҳуҷҷатбудагиҳо мо чандин бора ба маълумоти шумо мерасонем ки минусаш ҳамие ки дар таможни контрол вақти гузаштан бисёри ҳолатҳо мешавад ки аз шумо ҳуҷҷатҳои заруриро мепурсанд ва пешниҳод карда ки натонед, албатта ки метавонанд шуморо запрет на въезд бикунанд. Мараҷҷон нависондай: салом алейкум акаи Сорбон. Дар навори гузашта гуфта гузашта будем ки давлати Литва барои Тоҷикистон кор даъват карданист. Аз Россия рафтан мумкин ё ин ки не. Литва дархост ба ҷумҳурии Тоҷикистон ба шуғли аҳолӣ равон кардагие. Яъне ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон вақте ки бошем, баъдан метавонем ба шуғли аҳолӣ бурен муроҷиат кунем ва шуморо номнавис ки кардан, қабул кардан, баъдан мақсад равонатон мекунанд. Мурод нависондай: акаи Сорбон, одамое ки мераванд аэропорти Россия мегардонаншон ва ё боз метавонанд дубора раванд, депортатсия накардагиам. Вақте ки депортатсия накарда бошанд, ҳозир ҳамин чиза мақсад хуб ба назар бигирем ки бисёри ҳолатҳое мешава вақте ба аэропортҳои Россия ҳозир мешавем, мегӯянд ки бояд 3 моҳ меистодем, баъд меомадем. Ин чизам хуб ба назар бигирем. Як каси дигар нависонда: ассалому алейкум акаи Сорбон. Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ҳозир сар шуда ё ин ки не? Не, моҳи октябрда сар мешавад, то охири ноябр давом мекунад. Хоб бародарони азиз ва гироми қадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.